نه پاتالوگ سفیده فانه скотчои задагимо наметавон. Скотчо агани нада қатор загаи на низаме наметавоним нимкола. Мақсади гап ки аями танаи девор 40 сантиметр партофтем. Скотч якум азем ба скотч дима байни скотчо 15 сантиметр 4 кинҷа задагим. ин наметавон яъни талог мешавад. Вақти задем буд ки мохтон мебинем ки чӣ хел омада. Готово? Ханамали сумкае ки дар каталог мо задагӣ моди сумкара дар краскаи маслини колерсияни тарохтем инамисои чидагия ин фанера ҳавои кататкине гирифтагим. Хулоси гап ки ҳозир сумка скотч сафед қатия дар камера натофт дига мо накардемаш. Ҳозир ман меби сумкара краска мекунам, скотчоша меканам, результат мебояд. Баъд шумо менотона дар компютари бинависем. Баъд ҳамин канали секретари студия дастгирӣ мекунем. Дар шумо я лайк мерам мезаниш я падилитсия я подписатсия мекунем. Рисункҳои ҳамин 3D рисункҳои хаттикӣ пешниҳодтон мекунем. На шумо мекунем. Ана баъд бо гуфтанам она ин фанера килчакарони сари краскаи масли мекарда ва он хотир он краскаи масли мекати мезанем. Тар карда катар мекунем барои начикиданаш ё таи скотчода назар омаданаш. Мезанем мерем. Як бор як силой мезанем холи, баъд бо як силои дига, баъд бо як саат бо мезанем. Мерам хеле зада мешавад. Ҳозир блакша мезанам. Ҳаминҷаш ҳамин мемекунам. ҳаминги фигура мебояд. хулоси гап зиёда 10 навъи пафтагии махлии рисунка дар каталог ки ҳамин фигура мешавад худаш. бидроем тамошо кунем. кому тамошо карда бошед боида иша тамошо кунем. на иш таринка агу вахше иша агу вуҷуд заҳари нестем. инам хеле мезанам хулоси гап. Ана дӯстони азиз сумкаи мо шумо ба фикрам ки фаҳмидем ки чӣ хеле меояд. байништа намекунем на углош. як слой задем, як слойга як соат пас мезанем. иншолло скотчоша меканем. баъд шумо нигоҳ кунед ака роҳат кунем ки ҳамин паталог чӣ хел меомадае. Просто плафон надорад.
тамом дига фанер ки ҳастай дига фанерда ҳамин рисунка кари мебада ана кор мекунем бо мебинем ки чӣ хеле мада ду слой задем шафани свет ёнтар кардагим ду слой задем барбарои азиз ина чӣ хеле шумо дидед дастгирӣ бикунем намин авора ба скотчи зад тарзи скотч заниша дига намуд рисунка қатӣ бо пешниҳод мекунем ҳозир нигоҳ кунем ки ҳамин рисунка чӣ хеле меяд неки аввал ҳамин начи қидам мешам лайка бичия бо и айтара шумо дастгирӣ меша ана бародарҷон ин айра рисунка медан ҳозир ина скотчоша меканем рисункара ина мебинем опа дар фанер маслени қатия ҳозир мефаҳмем ана дӯстон ина хеле рисунка мета ана ин рисункаро ҳозир бо як бор дига нишонтон метавам чӣ хеле агар ки бихоҳем ки ҳамин паталакҳои фанер хоб гипча кардам пластои бошад хеле рисунка типа фигура бикунем бо плафонам мемонем ин ҳамин номрода ватсапа имо ҳастаи ҳамин номрода муроҷиат мекунем намуҷа нархи навоша мегирем тона баъдан дар фанерам плафон мемонем дар гипча карданам иҷози рисунка плафон надорад бе плафон айдан канал секретуи стугида будуе плафондошам ҳастад тарзи шикоф кардан симкашишам ҳастад хулоси гап ки ҳамин рисунка бисёр ҳафтагим дар гипча карданам дар ҳамин фанера ина бо як тайга иш бо вообще намекавай баъд рисункҳои 3D аждад кунем ки 3D мепартом камтарин расход катид ина номро муроҷиат кунед ина дӯстони азиз ина рисунка полни маслени краска қатӣ ина иде тарафшам ҳамто уде тарафшам ҳамхе хайна байношонда бои хеле хайна рисункара шумо худтон бигӯед охи ки чӣ хеле омагия охи ина дар фанери фанераби гилкоришид байништа намеояд дар навори навбатӣ рисунка задем иншааллоҳ ки бо пешниҳоди шумо мекунем ки дар байниш меояд ина углаш на 1 2 3 4 та дандона гӯрада ступенка ина ҳарфи ме ина ҳарфи ме монандаи на самон деле ана хулоси гап ки на хеле дӯстони азиз подписчикои канали секретои устогӣ коин подписатсия карда набошед на подписатсия кунед дастгирӣ кунед на канали секретои устогира иншааллоҳ ки мо барои шумо ремонтҳои девонара бо камтарин расход пешниҳоди шумо мекунем зиндаву саломат бошед